салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам Барселона. Давраи панҷуми Лигаи Чемпионҳон барои Барса паси сар шуд. Рақиби мо дастаи Порту буд. Ин яке аз дастҳое аст ки метавонад яки бозиҳои беҳтаринро нишон диҳад. Агар барои Порту рӯзи хуб бошад, ин даста метавонад дилхоҳ рақибро мағлуб созад. Чунин вақта аз бозиҳои дастаи дӯстдоштаи худ абзор мекунем. Аз шумо мисли вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо давом дорад ва аморо имрӯз тоб рақобатҳо низ интизор аст. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳаяти мо барои ин бозӣ чунин буд. Дарвозабон Иньяка Пеня пеш аз бозӣ Тер Штеген тамоми талоши худро барои барқарор кардани саломатиаш карда буд, то ба ин дидор омода бошад. Аммо тавре маълум шуд, саломатиаш имконият намедиҳад то дарвозабони асосии мо ба майдон ояд. Дифогарони канорӣ Жоа Кансело ва Жуэл Кунде дар қиёс бо рақобат бар муқобили Райо, ин ҷо ба ҷои Алекс Балде Жуэл Кунде ба майдон омад. Дар маркази хати ҳимоя Ронал Араухо ва Мартинес ҳунарнамоӣ карданд. Тағйирот ба фарқ аз бозӣ бо Райо, омадани Араухо ба майдон ба ҷои Кристенсен буд. Дар хати нимҳимоя такягоҳи Гюндаган буд. Дар нимҳимояи марказ Педри ва Френки де Йонг бозӣ карданд. Дар маркази майдон ҳам як тағйирот буд. Ориел Ромео ба майдон наомад. Дар хати ҳуҷум дар марказ Левандовски ва аз ду канори ӯ Жоао Феликс ва Рафиня бозӣ доштанд. Ду бозингари канорӣ ин ҷо ҳам ба фарқ аз рақобат бо Райо фарқ доштанд. Дар он бозӣ Ферран Торрес ва Ламин Ямал ба майдон омада буданд. Аз ҳаят маълум буд ки бозӣ бояд фақат ҳуҷумкорона бошад. Ҳар амали футболбозони каталонӣ барои қавӣ гардониндани хати ҳуҷум равона буд. Бозӣ бо фаолнокии футболбозони мо оғоз шуд. Бо шумораи зиёд барсагиҳо ба ҳамла мерафтанд. Талоши онҳо танҳо барои гол задан буд. Порту чунин бозӣ шакли бозиро интизор буд ва аз аввал чунон ба чашм мерасид ки ба чунин бозӣ ҳатто омода аст. Дар футболи португалӣ ду нафари пирнашаванда ҳастанд. Дар баробари Криштиану Роналду ҳамчунин дифоъгар Пепе ҳам то ҳол дар сатҳи баланд бозӣ дорад. Пепе хурди аввалин шуда аз ҳаяти рақибон ҳисобро кушод. Ин дар дақиқаи 30 буд. Голи худро ҷашн нагирифта Порту ба дарвозааш гол сар дод. Танҳо пас аз 2 дақиқаи ин гол Кансело ҳисобро баробар намуд. То охири нимаи якум ҳисоб бетағйир монд. Чанд сухан метавон дар бораи бозии бачаҳо дар қисми якум гуфт. Футболи хуб буд, суръати баланд, имкониятҳои хуб ва ҳаракати бо тӯбу бетӯб. Аммо хатоҳо дар футболбозони мо хеле зиёд буд. Хати дифоъ ба хулосае омад ки бояд ҳар дақиқа иштибоҳ кунад. Гюндаган ба қароре омад ки бозии бадтарини худро нишон диҳад. Феликс ба ягон қароре наомада буд ва намедонист ки кадом хулосаро бояд барорад. Кансело ба ҳамагон нишон дод ки дар чунин бозии пуршиддат ва дар чунин сатҳ бояд аслан чӣ гуна бозӣ кард. Ҳамдастои ӯ ба гапаш гӯш андохтанду амалҳои ӯро қабул карданд, вале бо роҳи худ рафтанро идома доданд. Агар на Порту, аммо як дастаи сатҳам беҳтар дар ин рақобат бар майдон бар зидди мо меомад, ҳатман дар нимаи аввал аз мо дар ҳисоб пешсаф мешуд. ҳатто фоизи идораи туп дар қисми якум қариб баробар буд. Аз ҳисоби зарбо ва зарбои рост Порту дар нимаи якум аз мо омори беҳтар дошт. 9-10 ҳисоби зарбо ва 2-4 зарбои рост. Пеня дар дарвоза устувор буд ва корашро хуб иҷро кард. Дар қисми дуввум бозингарони мо аз нигоҳи интизом беҳтар буданд. Акнун шогирдони Хави дар баробари рафтан ба ҳамла бо қувваи зиёд хати дифоъро ҳам фаромӯш намекарданд. Сари вақт шогирдони Хави ба хати ҳимоя баргашта тавонистанд имкониятҳои рақибро барбод зананд. Вале дар нимаи дуввум ҳам Порту фурсати голзанӣ дошт. Кӯшиши бозингарони Барса барои қавӣ кардани ҳуҷум ва ба миён овардани фурсатҳои голзанӣ дар нимаи дуввум самар оварданд. Феликс дар нимаи дуввум ба хотир овард ки ӯ дар Барселона кайҳост ки гол назадааст. Голи Феликс дар ин дидор ғалабаовар шуд. Пас аз гол бозингарони мо боз ба ҳамла рафтанд, аммо мақсади асосӣ акнун дар сар надодани гол буд. Аз ӯдаи ин вазифа каталониҳо баромаданд. Ҳамин тариқ Барса акнун расман аз гурӯҳ баромад. Мо бо ишғоли зинаи аввал мебароем. Мақоми якуми ҷадвал ба ягон роҳ аз мо дур намеравад. Хави Барсаро бо ишғоли ҷои якум ба плей-офф баровард. Муборак бошад. Қисми баҳории Лигаи Чемпионҳо имсол бо иштироки Барса хоҳад буд. Ҳамчунин бародарон, хотиррасонӣ мекунам ки мо дар Телеграм канали
барсатиҷӣ дорем, ки дар он ҷо хабарҳо дар бораи дастаи дӯстдоштаамон аз рӯи миллион мебарояд. Аз ин лиҳоз дароед обуна шавед ва бо дигар мухлисони барса бозиҳо ва хабарҳои онро муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канали барсатиҷӣ дар описанияи ин видео. Ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат барсаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.